ба наздикӣ соли нав аст ва як 3-4 рӯз пеш мо як видеонаворо пахн кардем. Дар он ҷо навиштем ки Happy Christmas ва с Рождеством ба забони русӣ мешавад Happy Christmas ва ин дар давлатҳои Аврупо, Амрико, Бритониё як рӯзе ҳаст, ки ҷашни зодрӯзи Исои Масеҳиро ҷашн мегиранд. Ва хуб мо як сайргашт биромадем ва дар зери видеонавор Happy Christmas навистем ва бисёри ҳамин бародарои мо коммент муданд, гуфтанд ки як ширк аст, як куфр аст, як хулоса кофирӣ аст ва ғайра. Афсӯс ки ин якин бор нест ки ин гуна ҳарфҳоя мезананд ва ба наздикӣ чӣ хел гуфтам соли нав аст. Бозе гуфтам ки бо буром як рӯзи дига гӯям ки соли наветон муборак. Бо ҳамин бачаҳо пайдо мешаванд, мегӯянд ки ту кофир ҳастӣ, кофирӣ аст, ширк аст ва ғайра. Хуб як чӣ гуфтаниям, вақте ки Рамазон буд, мо рӯзадор будем, ҳамон вақт аз ҳамин ҳамватанони мо пайдо мешуданд, мегуфтанд ки ту мусиқӣ гӯш кардеси. Ҳама як шашмақом гӯш мекунам. Ҳамин Ҷурабек Муродов, Ҷонибек Муродов, ана дигаро шашмақомо гӯш мекунам, ки як шеърои маънидор ҳастанд. Ин шеърое нест ки ҳар гуна ҳарфҳои бад, не, шеърои маънидор, не. Ана зиндагӣ боқист, ёрон меравад. Инам хеле чизо, ё ки дигар мусиқо хулоса ана медурянд, мегӯянд ки ту кофир ҳастӣ, ту кофир ҳастӣ, ту аз дин чӣ дир ҳастӣ, вай ҳастӣ, и куфр ҳастӣ, вай аст. Ана хулоса ҳар гуна гапҳо мезананд. Ва имрӯз гуфтам ки хулоса гӯям ки бародарон, хоҳарон, додарон, бибинед кай ки ман ҳамкорон кати кор мекунам. Ҳамкорои ман бритониёе ҳастанд. Кай ки Рамазон мешавад, кай ки иди Қурбон мешавад, дигар идҳо мешаванд, онҳо маро табрик мекунанд. Мегӯянд ки идат муборак, иди Қурбонат муборак, Рамазонат муборак. Ва кай ки ман рӯзадор ҳастам, як иззати эҳтиром ба ман мекунанд. Мефаҳмед? Дар тамоми идҳои мусулмонӣ биромада як паёмашонро мерасонанд. Ҳатто бибинед, ҳамин Криштион Роналдо агар бигирем, мебурад мегӯяд Happy Eid Mubarak мегӯяд. Хоб чаро шумо қабул мекунед суханои вай? Чаро лайкаш мемонад? Чанд қадар фолловаш мекунед? Агар ки бо мусалмон бурояд як бор гӯяд ки Happy Christmas гӯяд, тамом, дар бало монд. Охи ихе намешавад охи. Мегӯянд ки ҳамин одам ба нияташ, фаҳмидед, ҳамин сухан кардид, чӣ гуна ният дорӣ, ин ҳамин гуна қабул мешавад. Кай ки мо як каса, масалан ман ягон каса табрик мекунам, Happy Christmas, соли нав мегӯям, ин маъное надорад ки ман масеҳӣ ҳастам, ё ки ҷашн мегирам ҳамин рӯзи зодрӯзи масеҳиё, ё ки дигар идошуна. Не, хоб як хушбахтӣ ба онҳо хоҳонам, ё ки ман иштибоҳ мекунам. Хоб бибинед, кай ки ҳазрати Умар радиаллоҳу анҳу нами Исроил мебиёяд, дар ин заминҳо масеҳиё, яҳудо, ана бутпарастон, ана оташпарастон, ҳар гуна динҳо буданд. Охи ҳамон мусалмонон онро ба қалт нарасонданд ку. Нагуфтанд ки дигар ҷашн нагиред, масҷидотона бубандед. Не, озодӣ ба онҳо баён карданд, як хушбахтӣ ба онҳо баён карданд. Ва ислом ба як сухани нек, амали нек, кирдори нек панчид, не? Имрӯз бошад, ҳамин мусалмонои мо мебуранд, ту тоғутпарастӣ, ту бутпарастӣ, ту кофир ҳастӣ. Бас кунед ҳамин гапҳоя бардоро. Ҳамин масеҳӣ бошад, ҳамин бехудо бошад, атеист чӣ хел ҳаст мегӯянд, кофир чӣ хел мегӯянд. Кофирам бошад, монед ҳамун кофириша кунад. Аҳамият натеди, хеле чиз дар кор нест ки ӯро ранҷонед. Фаҳмед? Бовар кунед, ҳамин кофирое ҳастанд ки ин қадар ба ҳамин мусалмонон бо кӯмак мекунанд. Намем ба мардуми Фаластин хеле кофиро, ҳамин атеистҳо кӯмак мекунанд. Бовар кунед. Ман ба чашми худам дидам. Ва аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамин ки хуб ҷашнам нагиред, ҳамин монед дар дили қалби худатон. Хай як гӯяд ки бародар и чизи мо нест, иди мо нест, тамом. Фаҳмидед? Дуромада ту кофир ҳастӣ, ту кофир ҳастӣ. Хоб ман кофир набошам чӣ? Ман ки кофир набошам, худат кофир мешавӣ. Барои ки ин ҳамин аст. Дар дини ислом қонунаш ҳамин аст, мисли оина аст. Агар ки ман кофир набошам, дигар худат кофир мешавӣ. Хоб худо эҳтиёт кунед. Ин суханои хати чӣ хел гӯям, ҳар гуна ҳарф назанед. Зиндаву сарбаланд бошед. Ташаккур.